Алло, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Апаҷон, номи ман Қадам, мехостам маълумот бигирам дар бораи рейсҳои Тоҷикистон, дар бораи чартерный рейсҳо. Шидестан, ака, рафта дар сафорат номнавис кунед. Охир гуфтанд, ки аз Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хушомадед, дӯстони азиз, ба шабакаи Қадамшоҳи Исоев. Ногуфта намонад, ки авиакомпанияи мо Олиам билет мефурӯшад даруни Россия, ғайр аз Тоҷикистон ба тамоми ҷо билет мефурӯшем. Автобус, поезд, самолёт, ҳамаш ҳаст. Метавонед занг бизанед, электронитон фора электронитон, агар ки хоҳен, омада бигирен, кадомеш ки дар шумо выгодно меғалтад. Ва имрӯз ман консул занг задам, якчанд ҷо занг задам, маълумот дар бораи рейси Тоҷикистон гирифтам. Метавонед дар давоми видео гӯш кунед. Дастгирӣ кардана фаромӯш накунед, лайк ва обуна шавед, фикротонро дар зери навор нависен. Худованд ҳамата нигаҳбон бошад. Алло, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Апаҷон, номи ман Қадам, мехостам маълумот бигирам дар бораи рейсҳои Тоҷикистон, дар бораи чартерный рейсҳо. Шидестан, ака, рафта дар сафорат номнавис кунед. Охир гуфтанд, ки аз рӯзи шанбе уже рейсҳо чӣ шуда, отменить шуда. Не, ака, ӯ як рӯз буд, бо давом доранд. Охи, ӯ чандум буд? 31-ум буд. 3 рӯз шуд, бо рейс шидестаст, ака. Апаҷон, мо мардуми камбағал доим дар азобем, амишдам дар азобем, ки мерем, номнавис мекунем, номон намебирояд, течени як моҳ, 2 моҳ медавонанд. Мо аям вақтш азоб кашида омадем. Ами полный границаҳо кай кушода мешавад? Мо сеюм борае ки ҷониби Россия дархост кардем, ҳоли Россия тайёр нест. Тай намебинен, 19 000 шидестаст рӯзушда касалӣ. Номери телефонтона, хати ном насабтон бутен, ма роӣ кунам. Агар номнавис карда бошен, меёвантон, занг мезананд, ака. Ном насабтонам бигем. Оли номнавис кардагӣ нестаму, медонам одамое ки номнавис кардагианд. Дар бораи дигаро гап назанед, ака. Ман шуморо пурсидестам. Шумо ки ина номнавис карда бошед, ҳози ман занг мезадам, мепурсидам. Агар ҳамин одам дар рӯйхат бошад, ина пага метонистем уже бупарем, бирем. Хеле нест ки, ака, одаме ки ҳами ҷавоб надод, телефонаш недоступен шуд, естественно, ки вайда занг зада наметавонанд. Не ки нестай ки одама занг назада бошанд, ака. Ҳамин рӯзашда се рейси 70 000 кас, ягон кас сиуво хеш табори мо нестай, ки мо 70 000 нафар хеш табор дар Россия надорем, ки ҳам фақат хеш табори худмона роӣ кунем. Ҳамин шаҳрвандои оддӣ ки омадан, навбат нависондан, рӯзи навбатшон зангшон задан, рафтан, билета харида, паридан, рафтан, ака. Фаҳмо? Нав ами 2-3 рӯза да нашида бошам, апаҷон. Ма ина 2 моҳ шид ки, 2 моҳ шид ки дӯстом ҳастай мондагиан, номшон намебурояд, рафиқом ҳастай мондагиан, номшон намебурояд. Занг зананд, вора меёванд, сабабша мефаҳманд. Дар рости ҳамун рӯйхате ки занг мезананд, бо қайд мекунад. Вақти шаҳрванд ҷавоб надод, қайд мекунад, ки ҷавоб надод. Вақте ки меояд, ҷангу ҷанҷол мекунад, нишонаш метӣ, инами рӯз, моҳ, инами сол, инами соат да занг задем, меган: «Ой, ман нафаҳмидим, ой, ман ҷавоб надодим». Ба меган, ки не, ма да занг назада будам, доказать мекунанд. Ина меган: «Занг задан ҳо, ман надонистим, ки шумо ай посольствоен». Бо меган: «Ака, хеле ҳолатҳо бисёрай». Апаҷон, номрои худтон якум боре, бахшиш, пеши гаптон нагирифтам, номрои худтон, номрои посольства, вообще ҳамин номрои кормандои мақомоти Тоҷикистон якум боре бардоштеста. Иам як давлате ки шумо бардоштед, итак чӣ ҷавоб метавад? Ҳар рӯз дар ҳамин ҷом шиштагим, вақте ки поён мерам, ҷавоб наметум, не ки вақте ки дар ҷом шиштагим, ҷавоб метум, ака. Фаҳмо? Айрӯз Апаҷон, шумо як соат поён ме, номрои мара нигоҳ ки, ман ҳамин занг мезанам, посольство умуман мегирад. Посольство нестай охиҷа, ака. Консульство вақте ки одаму бисёра, естественно, мо поёнда кор мекунем, одам қабул мекунем, мо возвращение паспорт, дига дига справко метем. Фаҳмо? Посольствои масъалаи рейса мебина. Посольствора шумо биген, моро наген, не ки. Не, шумо просто мегӯен, ки мо да занг занен, мегӯен. Шумо да он ҳолати моро биген, занг занен, ки мо занг занем. Имрӯз шумо биген, ҳози ина занг зана. Фаҳмо? Ҳозир, апаҷон, ман номрои шуморо давом метум, мегӯм занг бизанем, ки имрӯз праздник, гирифтесам телефонотона. Раҳмат, апаҷон. Саломат бошен, ака. Майли, хоб, раҳмат, раҳмат. Домодедово, добрый день, оператор Наталья, слушаю вас. Здравствуйте, Наталья, меня зовут Кадам. Мы хотели узнать между это Москва и Таджикистан, вообще-то между Домодедово и Таджикистан, когда рейс будет, когда открывается граница? Ну, пока летают только чартерные рейсы. Регулярных рейсов пока нет. Не могу сказать, когда откроют регулярное сообщение. Ну, просто мы узнали, что это чартерный тоже остановили, не будет дальше. На данный момент есть даже чартерный? Летают пока. Летают рейсы. Вчера вылетали 3 рейса, сегодня по расписанию 3 рейса в плане. Летят. Если в субботу были отменены 2 рейса, это же не значит, что совсем не выполняются теперь. Значит, дальнейший чартерный рейс есть. Пока летают. В посольство обращайтесь. Вы обращайтесь, пожалуйста, в посольство. Мы везде обращались. Мы везде обращали посольство и государство Таджикистан тоже. Всем сказали, только могут решить это у вас. Что может? Представитель... Аэропорт, что ли, решить может? Нет, представитель авиакомпании «Россия». Я искал только видеть ваш номер. В Душанбе у нас летает только авиакомпания «Сомон Эйр». Продают билеты только они. И билеты продают только по спискам через посольство. Больше никак. Аэропорт никак не влияет на эти рейсы вообще. Мы не продаем билеты на эти рейсы. А вы не знаете? Только Сомон Эйр продает. Нет, вот у вас нет информации, чтобы задать вопрос кому-то, чтобы решить, когда откроется полная граница. Да нет такой информации. Это решает правительство. Правительство решает. У вас нет номера правительства? У вас нет номера правительства? Нет. Ясно. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо.